муҳтарам сокинони шаҳри Хоруг ва ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, санаи 16 майи соли ҷорӣ соати 18:30 саркардаи гурӯҳи террористӣ Мамадбоқиров Мамадбоқир бо дастури супориш ва маблағгузории шахси дар ҷустуҷӯ қарор дошта Шерзамонов Алим дар маҳаллаи Хоруги болои шаҳри Хоруг бо мақсади ҳавалдор сохтани амнияти ҷамъиятӣ, монеъ шудан ба фаъолияти мақомоти давлатӣ, тарсонидани аҳолӣ ва таъсиррасонӣ ба мақомоти ҳокимияти давлатӣ барои қабули қарор ба манфиати ашхоси ҷиноятпеша гирдиҳамои ғайриқонунӣро ташкил намуда, дар ҷараёни он сокинони гумроҳро оммавӣ ба амалӣ намудани фаъолияти террористӣ даъват намуд. соати 20:40 хиди ҳамон рӯз бо супориши Мамадбоқиров Мамадбоқир як гурӯҳ ҷавонони ноогоҳ бо роҳбарии сокини 29-солаи маҳаллаи Шириншоҳ Шоҳтемури шаҳри Хоруг Назаршоев Замир, ки дар қайди диспансери наркологӣ қарор дошт, ба кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ки дар бинои суди вилоят вазифаҳои хизмати худро иҷро мекарданд, ҳамлаи мусаллаҳона намуда норинчаки дастиро тарк куниданд. дар натиҷаи ин амалҳои ғайриқонунии номбурдагон муовини якуми сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон полковники милитсия Муборакшозода Ғайратшо, корманди шӯъбаи оперативии раёсати мазкур капитани милитсия Қамишев Шуҳрат ва хизматчии ҳарбии қисми низомии 3503 кушунаҳои дохилӣ лейтенанти калон Файзуллозода Абубакр ҷароҳат бардошта дар беморхона бистарӣ гардиданд. ҳангоми зада гардонидани ҳамлаи мусаллаҳонаи Назаршоев Замир ӯ заҳмӣ гардида ба ҳалокат расид. нисбати саркардагони гурӯҳи ҷиноятпеша аз тарафи прокуратураи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда барои муайян кардани дигар аъзоёни гурӯҳи ҷиноятӣ, ки дар ҳамлаи мусаллаҳона иштирок кардаанд, чорабиниҳои фаврии ҷустуҷӯӣ идома доранд. ҷиҳати пешгирии идомаи кирдорҳои ҷинояткоронаи аъзоёни гурӯҳи террористии Мамадбоқиров Мамадбоқир ва ашхоси зери таъсири он қарор дошта, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои қудратӣ чораҳои зарурии пешгирикунандаро истифода менамоянд. аз тамоми шахсони дар гирдиҳамои ғайриқонунӣ иштироккунанда қатъиян талаб карда мешавад, ки ба фаъолияти ғайриқонунии худ хотима бахшида баҳри ба эътидол омадани вазъияти ба маъомада мусоидат намоянд ва фирефтаи ашхоси манфиатҷӯ нагарданд. дар охир бори дигар аз сокинони шаҳри Хоруг ва ноҳияҳои вилоят эҳтиромона хоҳиш карда мешавад, ки ба тақдири фарзанд ва наздикони худ бетарафӣ зоҳир накарда, онҳоро аз доираи гурӯҳҳои ҷиноятӣ дур намоед, чунки ҳар як амали ғайриқонунӣ дар худ ҷавобгарӣ дорад.